ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дорӯҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дорӯҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дорӯҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. тобови ҷангори вазни сабук UFC Дастин Порье гуфт ки фаркият байни Ислам Махачев ва Хабиб Нурмагомедов дар чӣ буд. стилҳои онҳо барои ман аз ҳама душвор аст. ин шахсон суръати муҳорибаро суст мекунанд ва туро ба замин меафтонанд. аммо ислам чӣ гуне ки ман тасаввур мекардам ҳамон гуна буд. ӯ чемпион аст ва ман медонистам ки ӯ ҷангвари беҳтарин аст. ман медонистам ки ӯ бақувват аст ва ман медонистам ки ӯ босабр аст. агар ки ӯ ин чизҳоро намедошт, пас дар ҷое ки ҳозир қарор дорад намебуд. фишори онҳо бо Хабиб монанд аст, аммо текдаунҳои онҳо гуногун аст. махачев бо қисми болои бадан кор мекунад. ӯ кӯшиш мекард ки дар клинч бо ман кор кунад. Хабиб бошад аз пойҳо афтонданро дӯст медорад. ман фикр мекунам ки Хабиб бақувваттар буд, ҳам ҷисман ва ҳам рӯҳан. лекин ислам захвати бениҳоят сахт дорад. ҳардуи онҳо бақувватанд, аммо захвати ислам вақте ки ӯ маро ба усул гирифт бениҳоят сахт буд, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунам ки Дастин Порье ҳам бо Ислам Махачев ва ҳам бо Хабиб Нурмагомедов ҷангидааст. Хабиб Дастинро дар сеюм раунд шикаст дода буд, Ислам бошад дар панҷум раунд. тобови ҷангори вазни 61 кг UFC Кори Сентхаген дар муҳорибааш зидди Умар Нурмагомедов прогнози худро дод. ин дафъа ман аниқ муҳорибаро фавран ба анҷом расонидан мехоҳам. ман мехоҳам ки ин яке аз он муҳорибаҳое бошад ки одамонро ба ҳайрат биёрад ва онҳо гӯянд ки вау, чӣ гуна кори ҷангвари сахт аст, чӣ гуна ӯ гӯштини хуб дорад, чӣ гуна ӯ стойкаи хуб дорад. як сол бе муҳорибаҳо ва акнун ба он ҷо баромадан ба ман мотиватсия сахт медиҳад ва ман бесаброна интизори муҳорибаем. ман ният дорам ки баромадан муҳориба бениҳоят хуб зидди рақибе ки дар гирди ӯ чунин хайп аст нишон диҳам ва ман медонам ки ин корро хеле хуб карда метавонам ва умарро дар давоми 5 раунд шикаст медиҳам, гуфтааст Сентхаген. бояд гуфт ки муҳориба байни Кори Сентхаген ва Умар Нурмагомедов рӯзи 4 август дар турнири UFC Fight Night ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳамчунин аз рӯи суханони Дана Вайт ин муҳорибаи довталабӣ мешавад, яъне ғолиби ин муҳориба бо чемпион вомехӯрад. дӯстон, чанд соат пеш варзишгари маъруфи тоҷик Мухаммад Наимовро ба Арабистони Саудӣ рафта расид. биёед якҷоя тамошо мекунем ки чӣ гуна Муҳаммадро дар Арабистон пешвоз гирифтанд. Короче, да, Саудовской Аравии нам коли пешвоз мы гирифтан. Эна падарам аминҷа ҳама да гузода. Гирифта ку? Машаалло. Да, аэропорт. Машаалло. Алхамдулиллах. Please, all in, please. Come, Thank you. come, худи муҳаммад ана ҳамин аксро бо падараш нашр карда чунин суханҳо навишт. салому алайкум аз Арабистони Саудӣ, эй Рияд. мо ба ин ҷо барои ғалаба омадем, иншааллоҳ. бо падарам алҳамдулиллоҳ барои ҳамаи чиз, навиштааст Наимов. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Мухаммад Наимов зидди Мелсик Багдасарян аллакай рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва Муҳаммадро дар пеш вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ бо рақиб интизор аст. мо бошад ба ӯ вазнкамкунии осон ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.